салом алейкум дӯстони азиз, ин аст барномаи ситораи футбол ва қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо мувофиқи талаби шумо ЗИДАН. Зинедин Зидан 23 июни соли 1972 дар шаҳри Марсели, Франсия таваллуд шудагиай. Бозингари французӣ зодаи қабили Алҷазоир мебошад. Яке аз бозингарои бузурги футбол ба ҳисоб меравад. Зидан фаъолияти варзишии хича дар дастаҳои французии Кан ва Бордо ҳамчун центральни полузащитник сар кард. Дастаҳое дар ки ӯ машҳур шуд Ювентус ва Реал Мадрид мебошанд. Дар дастаи онҳо бозингар 12 ҷоизаро ба даст овардагиай. Зидан се маротиба солҳои 1998, 2000 ва 2003 аз ҳама бозингари зури ҷаҳон интихоб шудагиай ва як маротиба бозингари беҳтарини Аврупо интихобш карда буданд соли 1998. Соли 2004 УЕФА ӯра ҳамчун беҳтарин бозингар дар доираи 50 соли охир эълон кардагиай. Соли 2016 Франсия Зидана беҳтарин бозингари французӣ эълон кард. Гузариши Зидан ба Реал соли 2001 ба нархи 75 миллион евро дар ӯ вақт рекорди ҷаҳона задагӣ буд. Баъди 8 сол Криштиану РОНАЛДО ба нархи 94 миллион евро ба Реал Мадрид ай Манчестер Юнайтед гузашта махсус рекорди Зидана зада буд. Аз соли 1994 то 2006 дар дастаи мунтахаби Франсия бозӣ мекард. Умуман дар ин даста 138 бозӣ карда 31 гол задагиай. ҳамроҳи дастаи мунтахаби Франсия соли 1998 чемпиони ҷоми ҷаҳон шудагиай. Соли 2000 боша чемпиони ҷоми Аврупо шудагиай. Пеш аз ҷоми ҷаҳони 2006 сол Зидан аллакай эълон кардагӣ буд ки ҳамин ҷом охирон турнири ӯ бояд шавад. Зидан ку дастаи мунтахаби Франсияро то финали ҳамун ҷома бурдад. Аммо дар финале ки зидди дастаи мунтахаби Италия мегузашта ку бояд охирон бозии Зидан ҳамчун бозингар мешид, бозингари Италия Марко Матераци Зидана ай хонагиё шақорат мекунад ки Зидана асабош намевардорану ӯра ба калам мезанад. Довар ичира дида Зидана корди сурх нишон медиҳад. охирон бозии Зидан дар фаъолияти варзишӣ ҳамин тавр ба охир мерасаву Франсия ба тавассути пеналти финала бой метаҳад. Италия чемпиони ҷоми ҷаҳон мешавад. Баъд аз тарки футбол ҳамчун бозингар Зидан аз соҳаи футбол ӯ қадур намеравад. Зидан ҳамчун маслиҳатчии президенти Реал, ҳамчун директори варзишӣ, ҳамчун тренери дуюм даста ва ҳамчун ёрдамчии тренери асосӣ фаъолияти хича давом медиҳад. Январи соли 2016 Зиданро фавран тренери асосии дастаи якум мекунанд, аз сабабе ки Рафаэл Бенитес мансаби хича тарк мекунад. Зидан фаъолияти тренериша дар 2 мавсим аллакай нишон дод. Дасташ 2 маротиба чемпиони Лигаи чемпионҳо шуд, чемпиони Испания шуд, соҳиби суперкубоки Испания ва УЕФА гардид ва дар чемпионати ҷаҳонии байни дастаҳо дубор ғолиб биромад. Ҳамаи ин рӯи ҳам буд. октябри соли 2017 дар маҳфили ҷоизасупории The Best FIFA Зидана ай ҳама тренери беҳтарини футбол унвон доданд ки 2 сол пай дар ҳам дасташ яъне Реал Мадрид чемпиони Лигаи чемпионҳо шуд. Ногуфта намонад ки ин кора пеш ягон даста накарда буд. соли 2018 бошад Зидан сеюм маротиба рӯи ҳам Лигаи чемпионҳо дар қадди Реал Мадрид ғолиб мебирояд. баъд аз чанд рӯзаш Зидан эълон кард ки дастаи мадридиро ба хоҳиши худаш тарк мекунад. баъд аз рафтани Зидан Реал Мадрид дар ҷош Хулио Лопетегиро мемонад, аммо баъд аз чанд моҳи номуваффақ, баъде ки Хулио Лопетеги ай уҳдаи кор намебирояд, ӯра сир мекунану дар ҷош Сантьяго Солариро мемонанд.
дар таи дасти Сантьяго Солари Реал Мадрид аз Лигаи Чемпионҳо мепараву Сантьяго Соларирам сир мекунанд. Баъдан ҳама дар интизори фаҳмидани номи тренери нави Реал Мадрид мешаванд. вақте мефаҳманд ки Зидан ба тренериш бармегарда, ҳама дар ҳайрат мемонанд. Зидан баргашт то ин ки дастаи Реал Мадрида аз ҳолати безебе ки ӯро ҳозир қарор доранд бирорад. интизор шавену пай барем ки айстим пас бо пешвоии Зидан Реал Мадрид чӣ чизоро ба даст меорад. ба ҳамин барномаи мо дар бораи Зинедин Зидан ҳамчун бозингар ва ҳамчун тренер ба охир расид. раҳмати калон барои диққаттон. ҳама каса дар паноҳи Аллоҳ бошед. то барномаҳои нав бародарон.